چونکه ساعت 2 ساعت 3 ساعت فایده میدیدیم. من برای آن کسی که این جمله ها را نوشته است دعا میکنم. آدمی که تبسم میکند همیشه دیگران را به خود جلب میسازد. ذوق زندگی، لذت حیات گم میشود. هیچگاه قرض نگیرید. بی دانش در بازار استوار بودن ناممکن است دوستان. میگویم که راستکار باشید. در همین صورت من شما را حرمت میکنم. نوع استحصال شدن برای همین گرمن. هیچگاه عباره فرصت نمییابم رو استفاده نمیبرم. اگر راستی باشد برکت زیاد میشود. بله. آدمون خرسند میشوند. وقتی خرسند شوند پول سوی تو میآید. بله. نفر. سلام دوستان عزیز، حالا ما در شیمکند قرار داریم. این کس بدرالدین اکرام جانویچ. ما در یکی از مرکزهای تجارتی او هستیم. نام شرکت زرد فیتو است. وظیفه‌اش استحصال رستنی‌های دوابخش. شما چند سال باز با این کار مشغول هستید؟ از سال 98 24 سال باز. دوستان عزیز، بدرالدین اکرام جانویچ یکی از بهترین شاگردان ما اند. چرا؟ چون که این کس تاجر موفقند و همچنین در سمینارهای ما بسیار اشتراک کردند. با درس‌های ما برادر خود را با اهل عائله‌اش فرستادند. این چنین دختران ینگه‌های خود را نیست. همسرشان را نیست. همه آنها در سمینار و ترینینگ های ما اشتراک کردند. ما همدیگر را 4 یا 5 سال باز میشناسیم و این کس در گروه ما درس های فردی و یا ایندیویدوالی میخوانند. شما از نفرانی هستید که قریب در همه ترینینگ های ما اشتراک کردید. شما سیستم ما را خیلی خوب میدانید. پس بیایید به ما تجارت خود را نشان دهید. دوستان عزیز، بیایید. مساحت اینجا 6,500 کیلومتر مربع است. همینطور. اینجا مکانی محصولاتی خام است. اینجا پر انبار ما است. برای محصولات داروواری. اینچنین ما باز سیخ داریم، حاضر میرویم. آنجا محصولات آماده میشوند. همش رو میبینید. جایی میده کردن و بعد آن فصافکه یا جایی بسته‌بندی است. لطفاً درباره استحصالاتتان کمی معلومات دهید. اولین بار ما 1000 یا 2000 عدد استحصال کردیم. نخست برای بسته‌بندی کردن بار را ما به خانه‌ها میدادیم. آنجا آدمان فصافکه میکردند. بعد ما سرتیفیکات گرفتیم. سپس ما استحصالی پوره را سر کردیم. ما جای دیگر نداشتیم و به اینجا سال 2003 کوچیدیم. این باغچه را خریده گرفتیم. مساحت اینجا 6,500 کیلومتر مربع است. بعد انبار ساختیم برای محصولات تیار. цехи майдакунанда сохтем, цехи бастабандӣ сохтем. ҳоло худатон метавонед бинед ки дар он ҷо мо чӣ гуна амборҳо, чӣ гуна ҷойҳо сохтаем. Коргаронамон он ҷо кор мекунанд. дар ин ҷо чанд коргар доред? 150 кас, вале мо дар дигар ҷо низ коргарон дорем. 30 каси дигар дар тамоми кишвар бо фурӯши бор машғул ҳастанд. яъне вақте корро сар кардед, шумо харидани маҳсулоти хоми тайёрро сар кардед ва ба одамон додед ки дар хонаҳои худашон бастабандӣ кунанд? бале, ҳуҷраҳое буданд ки яъне шумо як қисми корро ба як гурӯҳи одамон супурдед. ин оғози тиҷорати мо буд. тиҷорататон ҳамин хел оғоз шуд. соли 98. он вақт инфлясия буд, яъне таваррум. фаҳмо. дӯстони азиз, ман мехоҳам ки шумо як чизро бифаҳмед. намедонам, агар шумо пайи ҳам наворҳои ҳама шогирдони маро тамошо кунед, пас бояд аҳамият диҳед ки ҳамашон корро аз тиҷорати хурд оғоз карданд. ҳамеша корро бояд аз хурд сар кард. ҳис кардед? ҳамашон аз тиҷорати хурд сар карданд, санҷиданд, шинос шуданд, хароҷотро кам карданд. вақте ки тиҷорат хурд буд, ба хатоҳои хурд роҳ доданд. сипас оҳиста оҳиста тиҷорат ва умуман кори худро рушд доданд. ана ҳамин формула хеле муҳим аст. корро аз хурд сар кунед, махсусан вақте ки шумо тиҷорати нав ва ё дар минтақаи нав оғоз мекунед. ҳоло чӣ тавр мешавад? ҳама меоянд, мехоҳанд ки ҳамин сол тиҷорат кушоянд ва мехоҳанд ки соли дигар дар маҷалаи Forbes бароянд. ва ё ками кам мехоҳанд ки баъди 2 сол мултимиллионер шаванд. албатта ин як камбудии калон аст ва бисёр одамон аз ин азоб мекашанд. инро бояд дар ёд дошт. шумо дар ин тиҷорат ба чӣ хатоҳо роҳ додед? хатоҳои зиёде буданд. дар оғоз вақте мо корро сар кардем, мо чунин монеае доштем. бастабандӣ, борҷомаҳо ва сифати маҳсулот он қадар хуб набуд. дар он вақтҳо албатта хуб ҳисобида мешуд ва баъд мо ба цехҳои нав гузаштем. ҳама ҳуҷҷатҳоро тибқи қонуну қоида тахт кардем. омӯзиши бозори маҳсулоти хомро сар кардем. аввалҳо инро танҳо аз Қазоқистон мехаридем. ҳоло бошад аз кишварҳои хориҷӣ дур мехарем. аз кишварҳои ҳудуди Балтика, Полша, аз Венгрия мехарем, аз Русия, аз Қазоқистон, Ӯзбекистон. тахминан аз 7-8 кишвар мо бор меорем. аз ҳама зиёд аз кишварҳои ҳудуди Балтика бор меорем.
яъне аз кишварҳои зиёде мо ба ҳудуди қазоқистон борҳои гуногун меорем. алафҳои табобатӣ 35% аз ин кишварҳо, 30% аз Полша. Бале, яъне ҳамин хел. табиист ки шумо бисёр хатоҳо кардед, зеро назорати сифар душвор буд. бале ва ҳоло мо маҳсулоти тайёри бастабандишударо қабул мекунем. мо онро ба стандарти кунонӣ месупорем. онҳо ба мо стандартҳои муқарраршударо мефиристанд. баъзе маҳсулотро худамон бастабандӣ мекунем, чунки номумкин аст. асосан аз кишварҳои ҳудуди Балтика маҳсулоти омодаи мувофиқ ба меъёрро қабул мекунем. шумо пешакӣ меъёрро муайян карда мефиристед то ки ҳамин гуна борро фиристанд. шумо тоҷире ҳастед ки таҷрибаи хеле зиёд доред аз солҳои 1995 то 2000. дар он солҳо тиҷорат кардан осон буд ё ҳоло? албатта дар он солҳо осонтар буд, чунки 100, 200, 300 фоида медидем. он вақтҳо пенсилинро ба 10 мехаридем ва ба 30, 50 мефурӯхтем. фоида зиёд буд. фоида зиёд. хеле зиёд буд. фоидаи як ба як ҳеҷ ҳисобида мешуд. маҳсулоти доруворӣ кам буд. тиҷорат озод буд, доруворӣ кам. бале, айнан ҳамин хел буд. дар он вақтҳо мо аввалин шуда ин корро сар карда будем. баъд тахминан солҳои 2006, 15, 17, 20 истеҳсолкунандагон пайдо шуданд. ҳоло бошад истеҳсолкунандагони воқеӣ танҳо 3 ва ё 4 та боқӣ мондаанд. онҳое ки ба таври касбӣ кор мекарданд ба тағйироти зиндагӣ мутобиқ шуданд. онҳое ки тобовар буданд ва тиҷорати профессионалӣ карда тавонистанд боқӣ монданд ва дигарон бошанд аз байн рафтанд. яъне маълум мешавад ки бедониш дар бозор устувор будан номумкин аст. дӯстон, агар шумо тиҷорат кардан хоҳед, дар такя ба пули пасандоз кардаатон ва ё шиносу ёру рафиқонатон, вале ба ҳар ҳол бедониши тоҷирӣ шумо дер поянда намемонед. айнан ҳамин хел. ҳама тағйир меёбад, завқу талаботи мардум тағйир меёбад ва ғайра. шумо дар кадом соҳаҳои тиҷорат таҷриба доред? тиҷорати зарфҳо таҷрибаи зиёд дорам. дар истеҳсолаш, дар ширкати дистрибьютерӣ ва дар фурӯши чакана. ман бо ин тиҷорат тахминан 13 сол машғул шудам. ҳатто зиёдтар, то соли 2011. аниқтараш аз соли 1995 15 сол боз бо ин тиҷорат машғул шудам ва баъди ин бошад ман бо фурӯши ламинатҳо машғул шудам. ҳоло ҳам ин кор давом дорад. масолеҳи сохтмонӣ. бале, масолеҳи сохтмонӣ. 6 соли охир ман бо тиҷорати зудтайёрҳо машғул шудам, бо системаи фастфуд. сипас бо системаи пулпардохткунӣ, яъне терминалҳо. соли 2019 мо 200 терминал доштем ва ҳоло шумораашон ба 800 мерасад. яъне дар 3 сол шумораашон 4 маротиба зиёд шуд. ва маркази омӯзишӣ ҳамчун лоиҳаи иҷтимоӣ буд. ҳоло онро ба лоиҳаи тиҷоратӣ табдил медиҳам. яъне 15 сол онро ҳамчун лоиҳаи иҷтимоӣ пеш бурдам, кӯмак кардам, боло бурдам ва ҳоло ба лоиҳаи тиҷоратӣ табдил медиҳам. дар ёд дорам дар яке аз дарсҳои ман сухан рондед ва гуфтед ки ман дар дарсҳои зиёд иштирок кардам, дар беш аз 50 дарс иштирок кардам гуфтед. дақиқ дар чанд тренингҳо будед? нигоҳ кунед, ман соли 1996 сар кардам. аз Исроил омадам. одаме ки инҷо зистааст, ба ӯ маркетингро омӯзондам. маркетинг дар хоҷагии қишлоқ, тарзи истеҳсол ва фурӯш. ин аввалин тренинги ман буд. баъди ин ман доим худам мерафтам. ҳеҷ кас дастгирӣ накард, ҳеҷ кас тарафдор набуд, на аҳли оилаам, на сардорам, на ҳамкоронам, ҳеҷ кас. вақте омӯзонданро сар кардам, дидам ки тамом, ҳамааш яксон аст. корҳо якранг буданд, корҳо мерафтанд. солҳои 2003-2004 буд. ман гурӯҳи худро гирд овардам ва аввалин тренингҳои корпоративиро сар кардам. маркетинг, менеҷмент, ҳама самтҳоро ба дигарон меомӯзондам. соли 2006 кори мо хеле боло рафт. соли 2003 омӯзишро сар кардем. 6-7-8 сол гузашт. медонед, ана дар ҳамин давраҳо авҷи баланди истеҳсолот фаро расид. мо бори хеле зиёд фурӯхтем. шумораи дорухонаҳоямон ба 40 адад расид ва ширкати дистрибьютерии мо ба 6гонаи бузургтарин шомил гашт дар миқёси Қазоқистон дар ҳамон вақт. ана ҳамин хел. фаҳмо, бисёр тоҷироне мисли шумо ки таҷрибаи хеле зиёд доранд, чунин гумон мекунанд ки худашон метавонанд ҳама чиро омӯзонанд. мегӯянд ки ба ман хондани дарси тиҷорат чӣ лозим? не, ман чунин фикр надорам. ман омӯзишро сар кардам ва фаҳмидам ки худам танҳо ҳеҷ кор кардан наметавонам. барои ҳамин гурӯҳро гирд овардам, аз ҷумла Серго Менгелдиевич, Марҷа Муртазоев ва ғайра. дастаи мо хеле калон буд. Сипопеков, Сиҷон, Бахтиёр, одамони хеле зиёд, Руслан. хуллас мо 15 кас ҷамъ шудем, дарс хондем. хеле олӣ буд. ва баъди хондани дарс коратон рушд кард? ба зудӣ рушд кард. сабаб чӣ буд ки ба дарсҳои мо омадед? бале, солҳои 2010 ман ҳиссаи худро ба ин ширкат фурӯхтам ва корро дар 18 самт оғоз кардам. салонҳо доштам, мағозаи либосҳо, цехи колбаса, ширкати сайёҳӣ, кори мебелҳо.
ба фикрам бо тиҷорати пойафзол ҳам тиҷорати машғул будед. пойафзолҳо то ҳол идома дорад. Тахминан 17 ва ё 18 самти тиҷорат доштам. Маркази вақте продюсерӣ. ману шумо дар утоқ нишаста ҳисоб кардем, шумо 22 самти фаъолият доштед. бале. Ман маркази тиҷоратии се ошонаамро ба иҷора додам. Бо инҳо тахминан 22 то. Вале ман ҳамеша ҳисоб мекардам ки 18 то, 18 тиҷорат. Вале баъди 4-5 сол корам барор нагирифт. баъд ман кам кардани хароҷотро сар кардам. Инчунин бисёр зиён дидам. боз тиҷорати таксӣ доштед? бо ҳамин тахминан он 3 вақто таксӣ доштед? ҳатто таксӣ доштам. Бале, таксӣ. Бале. Ман ҳамаро фаромӯш кардам. Ва хайрият ки фаромӯш кардам. баъд Яндекс пайдо шуд. хайрият ки ман дар вақташ маҳкам карда ҳамаро фурӯхтам. бо ҳамин ман тахминан 3.5 миллион зиён дидам, вале ин бароям дарси хубе буд. Медонед, гумон мекунам ки дониши $10,000 пайдо кардам. таҷрибадор шудам. ҳоло метавонам ба одамони зиёд маслиҳат диҳам ва кӯмак кунам. бале. дар масъалаи қарзҳо низ таҷрибаи зиёд дорам. ман қарзҳои зиёд додам. бале. тахминан ба 70 кас. Бале. баъзеашон баргардондам, яъне шумо баъзеашон қарз не. додед? бале, ман додам, ёрӣ расондам. Масалан, меомаданду 10 миллион мепурсиданд. ман агир мегуфтам ба одамони боваринок. баъд чӣ шуд? 10 нафарашон баргардонданду 60 нафарашон не. бале. аз баҳри баъзеашон гузаштам, баъзеашон баргардонданд, баъзеашон то ҳол пардохт мекунанд. 15-16 сол. ин ҳама таҷриба аст. медонед, ҳоло ман медонам ки чӣ тавр метавон аз чоҳи қарзҳо баромад. дирӯз ман ба як кас маслиҳат додам. ӯ мегӯяд ки аллакай имрӯз аввалин яъне қадамро сар гузоштам. кардааст. китоби шуморо ба ӯ бале, хондам. таърихи худамро ба ӯ гуфтам. ана ҳамин хел. бале. хулос бисёр чизҳоро дидам. бисмиллоҳи раҳмони раҳим. о хеле хуб. коратон хеле зебо будааст. маълум мешавад ки шумо маҳсулоти табиӣ истеҳсол мекунед. ҳамин тавр? бале, ин ҳама маҳсулоти табииянд. аввал маҳсулоти табииро мегирем, месанҷем, бастабандӣ мекунем ва баъд ба бозор мебароем. агар ба талабот ҷавобгӯ набошад, мегардонем. хулос ҷараёни кори мо ана ҳамин хел аст. амборҳои махсус ҳастанд ки дар он ҷо нигоҳ медорем ва баъд бармегардонем. ин ҳама бо меъёрҳои. шумо чой ҳам доред? ҳам чой дорем, ҳам алафҳои шифобахш дорем. бинед, бастабандӣ мешаванд. нигоҳ кунед, ҳамаашро дастӣ бастабандӣ мекунанд. дар ин ҷо мемонанд, бастабандӣ мекунанд ва баъд ба он ҷо мефиристанд. мо ҷараёни корро аз наздик мебинем. бале, мебинед, бастабандӣ мекунанд. бале. ҳамааш дастӣ аст. бале. ана дар ин ҷо бошад, бале, дастгоҳ ҳам ҷараёни аст. кор чунин будааст. ана нигоҳ кунед, ин дастгоҳ вақте баста меояд, онро гирифта ин су мепартояд. ана дар ин ҷо дастгоҳ онро мебардорад, бале, баъд ин бале. су мепартояд. ана дар он ҷо бошад, истеҳсоли ним дастгоҳӣ ҷараён дорад. бале. дар ин ҷо одамон ва дастгоҳҳо ҳамроҳ кор мекунанд. ин кор хеле ҷолиб будааст. мо чойҳои шифобахш дорем. 20 пакет дар як қутӣ. нигоҳ кунед, чойҳои шифобахш дар ин ҷо истеҳсол мешаванд. бисмиллоҳи раҳмони раҳим. чойҳои шифобахш 20 пакет дар як қутӣ. ана дар ин шакл нигоҳ кунед. ин ҳама омодаанд? бале, омодаанд, тайёранд. чойи табобатианд? бале, ана дар он ҷо бале, бастабандӣ мешаванд. 20 донагӣ. дар ин ҷо 6 дастгоҳ кор мекунад. ана ҳамин хел чойҳои гиёҳҳои шифобахшро мо истеҳсол мекунем. ва ба ин шакл медароянд? бале, ба ҳамин шакл медароянд. инҳо хеле гарманд, барои он ки худи ҳозир истеҳсол шудаанд. чойҳо аз растанию алафҳои шифобахш. хеле хуб, олӣ. маҳсулоти хеле фоиданок. маҳсулоти хеле даркорӣ ва судманд. бале, хеле даркориянд, фоиданоканд. кори шумо ҳамаҷониба судманд аст. ана инҳо аллакай омодаанд. дар қутиҳо чойҳои тайёр ҷобаҷо карда шудаанд. мо амборе дорем ки маҳсулоти тайёрро ҷо мекунем. баъд ба мошинҳо бор карда мебаранд. ҳаҷмашон калон аст? ҳаҷмашон мо 55% бозорро фаро гирифтаем. ҳаҷми маблағ бошад тахминан $6 миллион амрикоиро ташкил медиҳад ва 3 миллиард тенгии қазоқӣ мешавад. хеле хуб. маҳз маҳсулоти мо ҳамин миқдорро ташкил медиҳад. ҳоло ки дар бозор дигар намуди чунин борҳо хеле зиёданд. бале. шумо дар бозорҳо мавқеи пешро ишғол мекунед? ҳамеша мо чунин будем. ҳамин тавр? беш аз 50% бозорҳоро фаро гирифтаем. ҳоло дар бозорҳои Қазоқистон тиҷорати алафҳои шифобахш суст шудааст. мардум бештар ба дороҳои химиявӣ рӯ оварданд, ба маҳсулоти химиявии тайёр. ҳамин тавр не? бале, аммо маҳсулоте ки хӯрданашон осон аст. бале, ин нишонаи он аст ки мо бояд дар кор навгонӣ ворид кунем. фаҳмо, дуруст қайд кардед. пас дар ин бора фикр мекунем. мебинед дӯстон, бояд бо замона ҳамқадам бошем. бале, албатта. ин нишонаи он аст ки мо бояд навгонӣ ворид кунем. бояд навгонӣ ворид кунем. бозори моро дигар маҳсулот гирифтаанд. навгонӣ ворид кунед. мо бояд мавқеи худро аз даст надиҳем. бале, завқи одамон дигар мешавад. онҳо дигар чизҳоро беҳтар мешуморанд. хайр, капсулаҳо қулайтаранд. ин маҳсулотро бошад
бошад ҷӯшондан дар бале кор. бале ин қадами оянда аст, қадами Бале, оянда. капсуларо ҳуп мехӯранд тамом. бале қадами ояндаи мо бояд Бале. мехел шавад. бадриддин икромҷонович, лутфан бигӯед, шумо кадом китобҳои маро хондаед? ман аз китобҳои шумо ман ва пулро хондам. Боз қарзҳо дар пеши чашмон аз байн мераванд. ҳамдигарро шинохтани мардону занон. Мардону занон. инчунин фикрронии одамони бой ва фикрронии камбағал. одамони бой ва камбағал. китоби туморро низ аз назар гузарондам. тумори ғолиб. ин китоби хеле хуб аст. Хеле хуб. ман чаро инро пурсидам? чунки шумо одаме ҳастед ки бо аҳли оилаатон дарсу тренингҳои маро хондаед. шумо ба наздиконатон чӣ гуфтед то ки ба ин дарсҳо раванд? вақте ман дарсҳои шуморо хондам, ба аҳли оилаам ва наздиконам дар ин бора гуфтам. ҳамаашро нақл кардам ва дар дили онҳо шавқе пайдо шуд. ғайр аз ин, ҳамсари ман дӯст медорад ки ман барои ӯ чунин шароит фароҳам биёрам. яъне ӯ мехоҳад ки барои таҳсили ӯ пул диҳам. хондан барои ӯ як роҳат аст. ӯ аз ин лаззат мебарад. албатта. вақте ӯ хонданро сар кард, ба ваҷд омад, хеле шод шуд. аз хондан дар ҳайрат буд. ба фикрам ӯ дар 10 дарси шумо иштирок кардааст. бале, агар хато накунам ҳамин қадар. 10 бор. дар бишкек. бале, 10 бор. бале. 10 бор. ӯ ба хона омад ва бо шавқу ҳавас нақл кард. хеле хурсанд буд. духтарам низ хонд, аммо ӯ дар Канада бизнес тренингҳо хондааст. ӯ дарҳол ворид мешавад ва тиҷоратро сар мекунад. бале бале. амалӣ мекунад. инчунин бародарам низ майлу хоҳиш пайдо кард. не, агар аниқтар карда гӯям, аввал ҳамсараш. ӯ хеле боғайрат аст. ва баъд ӯ бародарамро низ ба ин ҷалб кард. ҳардуяшон бо ҳам. бале, бале. яъне мо як забон ва як нав фаҳмиш пайдо кардем. мо ҳамзабон гаштем гӯем мешавад. бале. бо даҳон кушодан мо мефаҳмидем ки гап дар бораи чӣ меравад. стандарт чӣ аст? фоида чӣ аст? бурду бохт чӣ аст? то ин вақт онҳо ин калимаҳоро истифода намебурданд. мефаҳмед? арзиши худи бор чӣ аст? умуман идора кардан чист? пешбар будан чӣ маъно дорад? онҳо фаҳмидани чунин калимаҳоро сар карданд. мувофиқи таҷрибаҳо мо эҳсос мекунем ки дар куҷо шарикӣ фоиданок аст, дар куҷо масалан тиҷорати оилавӣ фоиданок аст ва одатан вақте ки як узви оила бихонад ва дигаре нахонад, он гоҳ ҳамдигар нофаҳмиҳо ба вуҷуд меояд. оила мисли мошине мешавад ки як чархаш калон асту чархи дигараш хурд. вазъият мураккаб мешавад, фаҳмишо маҳдуд мешавад. хеле муҳим аст ки бо ҳам бихонанд, ё шарикони тиҷорӣ ё аҳли оила, махсусан вақте ки зану шавҳар ва ё аҳли оила тиҷорати оилавӣ дошта бошанд. дертар худатон меояд ва ҳамаашро мебинед. бисёр касоне ки дарси индивидуалӣ мехонанд, бо ҳамсаронашон меоянд. ман якравӣ карда мегӯям ки дӯстон, бо аҳли оилаатон бихонед, то ин ки шумо одамони гуногун нашавед. зеро вақте ки шумо одамони гуногун шавед, ҳамдигарро бо душворӣ мефаҳмед. бо ҳам коре кардан душвор мешавад ва агар зану шавҳар фаҳмишу дониши якхела нуқтаи назари якранг дошта бошанд, зиндагӣ осонтар мешавад. манфиату шавқҳо ба ҳам бояд монанд бошанд. ин касро ба шавқу илҳом меорад. инчунин бо ҳам як нав китоб хондан хеле муҳим аст. хуллас, тавре ки ман фаҳмидам, шумо гурӯҳи худро гирд овардед ва ба онҳо низ ин донишҳоро додед. ба гурӯҳи худ дарс додед. ин корро чӣ тавр кардед? зеро таҷрибаи шумо метавонад хеле зиёд ва фарогиру доманадор бошад. ҳар бор ки шумо ба дарсҳои ман меомадед, сипас рафта ба гурӯҳи худ дарс медодед. чӣ кор мекардед? хуллас, вақте ки дарсҳои шуморо мехонам, дар даст сабти онро дорам. ман инчунин аз YouTube дарсҳои шуморо тамошо мекунам. такрор ба такрор мебинам. ҷойҳои муҳимашро навишта мегирам. дар рӯзномаам менависам ва ҳамеша такрор мекунам. баъд мераваму вақте ба гурӯҳ меомӯзонам, маҳз ман чунин қобилияти хуб дорам. аслан ҳама дорам. қобилияти дарёдгирӣ. дидан бароям беҳтар аст. назар ба гӯш кардани ин ё он маълумот ва ё дониш. ва чун ман мебинам ва мехонам, хуб дар ёд мегирам. сипас такрор мекунам ва баъд вақте онро меомӯзонам, ҳамон дониши ман мустаҳкам мешавад. мефаҳмед? ман дар як вақт ба якчанд даста ба 3 гурӯҳ дарс медиҳам. гурӯҳи калонро мо лигаи олӣ меномем, гурӯҳи асосиро. боз мо дорем лигаи якум, баъд гурӯҳи сеюми поёнӣ аст. ман дар як ҳафта паиҳам ба 3 гурӯҳ дарс медиҳам. 3 тренингро мегузарам. ҳар яке онро дар як ҳафта як бор мегузарам. ана ҳамин хел аст. ба гурӯҳ? бале, ба гурӯҳ. гурӯҳи лигаи олии ман хеле қавӣ аст. ҳамаашон тоҷирони хубанд ва чун таҳсил накарда буданд, омаданд ва дарсҳоро хонданд. онҳо тахминан 12-13 тренингҳоро хонданд. ҳама донишҳое ки ман аз шумо гирифтам менавиштам ва сипас он ҳамаро нақл мекунам. мегӯям, кори хеле хуб аст. яъне ман
6 дарс мегузарам ва баъд санҷиш мегузаронам, яъне имтиҳон мегирам, яъне саволҳоро пешниҳод мекунам. Ин ба монанди имтиҳон аст. Имтиҳон нею, вале ба он монанд. Якум, дуюм, сеюм. Дар зер ҷои холӣ мемонам ва онҳо менависанд. Баъд месанҷам. ин кори хеле фоиданок аст. аз охирин дарсое ки ман аз шумо омӯхтам, панҷум не шашумашро ман мебинам. аллакай ба фикрам онҳо x4 5 кардаанд. Инро бинед x5. офарин. он бачаҳое ки шуморо хуб гӯш карданд, шумо ба онҳо донишҳоеро ки аз мо гирифтед расондед ва натиҷаи он ин гуна олӣ баромад. x4 x6 x4 x6 аз 15 нафарашон 6-7 касашон дар ин кор муваффақ шуданд. дигаронашон бошанд муаллимон буданд. муаллимони забони англисӣ хориҷӣ. онҳо ҳадди ақал ба нақша даровардани фаъолияти худро оғоз карданд. албатта ин хеле кори бузург аст. яъне ҳоло нақша мекашанд. ҳоло нақша мекашанд, яъне нақшаи хеле хубе доранд. онҳо китобҳо мехонанд. ин хеле баъзеашон кам пули муайянеро пасандоз мекунанд. масалан аз ҷои $1000 мегиранд ва дар ягон ҷо $200-300 нигоҳ медоранд. ман ба наздикӣ ба онҳо вохӯрдам. 6-7 нафар аллакай хуб боло мераванд. натиҷа хуб аст. дӯстони азиз, нигоҳ кунед. дар тренингҳо ҳамеша ман тавсия медиҳам, вақте шумо аз тренингҳо мебароед, бояд онро ба 25 нафари дигар омӯзонед. ончиро ки омӯхтед шумо дарёд доред ва ин нишондоди хеле муҳим аст. ва чаро маҳз 25? ин рақамро аз куҷо гирифтаам медонед? давоми солҳои фаъолияти худ ман таҳлил карда дидам ки агар касе омада дарсҳои моро бихонад, агар 25 нафар таҳсил кунад, ӯ бояд 25 бор онро тест тай кунад. аз ин 25 бор ба дигарон омӯзонда то худ мефаҳмӣ. гап сари он ки ончиро ки фаҳмидӣ амалӣ кардан осон аст ва ҳар бор ба дигарон омӯзонда ту худ мисли мех чуқуртар ба даруни ақлат ворид мешавӣ, яъне муҳити дастгиркунанда пайдо мешавад. чорум, нуктаи хеле муҳим, аз ин 25 кас одатан 30-40% олӣ амалӣ мекунанд. тавре ки шумо ҳоло гуфтед x4 x6, яъне даромади онҳо 4-6 маротиба зиёд шудааст. ин олист, ин пешравии бузург аст ва аз ҳама муҳимаш нигоҳ кунед, ин шуморо низ ба пеш мекашад. яъне шумо инро мебинед ва мефаҳмед ки ин чӣ тавр амалӣ мешавад. сипас ҳис мекунед ки шумо кори хеле муҳим ва хубиро иҷро кардед, чунки шумо ба зиндагии касе абадан таъсир расондаед. агар ба ӯ либос медодед, ӯ онро ба бар карда дертар мепартофт. агар хӯрок медодед, онро мехӯрду тамом. вале шумо ба ӯ чизе додед ки тамоми умр ба ӯ фоида меорад. ҳамин тавр не? донише ки онҳо мегиранд ва мо мегирем, онро танҳо худо метавонад гирад, дигар касе не. боигарӣ ва пулҳои моро масалан рӯйдодҳои зиндагӣ метавонад бигиранд, дуруст? муфлис шавӣ. масалан муфлис шавӣ, аммо дониши моро танҳо худо метавонад бигирад. бале, танҳо марг. ман ҳамеша мегӯям, барои ин донише ки мегиред, шумо пули ночиз медиҳед. ин хеле арзон аст. ҳоло ҳисобида мешавад ки хондан хеле арзон аст, қариб ки ҳеҷ аст. дар натиҷаи ин дониш даромади онҳо 5 маротиба 40 маротиба метавонад зиёд шавад. одамони зиёде ба чунин муваффақият расида наметавонанд. ман инро дер боз ва доим мегӯям ки бачаҳо, агар шумо ин донишҳоро бигиред, худатон намедонед ки чӣ қадар фоидаи зиёд ба даст меоред. пули зиёде ворид мешавад, фоидаатон 10 чанд мешавад. мо шогирдоне дорем ки даромадашон 25 маротиба афзуда аст. роҳҳои бепуле ҳастанд ки шуморо хушбахт мегардонанд. табассум кунед. охир барои табассум кардан пул дар кор нест ку? барои табассум кардан пул дар кор нест ку? дарҳол пул ёфтан лозим нест ку? медонед, ҳоло ман як гурӯҳи наве дорам ва ман ба онҳо роҳбар ҳастам. дар ҳамон мағозаи лаваш онҳо зуд тағйир ёфтанд. ман ба онҳо мегӯям, чунин роҳҳои бепуле ҳастанд ки пул сарф кардан шарт нест. табассум кунед ва хушбахт мешавед. одаме ки табассум мекунад ҳамеша дигаронро ба худ ҷалб месозад. ҳеҷ кас пеши одами ғамгин намеравад. ҳеҷ кас пеши одами туршрӯй намеравад. барои табассум пул дар кор нест. вақте табассум мекунед, пул худаш меояд. пас бихонед. ин як муҳимаш доимо гӯед. тамом. окей, хуб. гӯед, аз худ калонсолонро ҳурмат кунед. бисёриҳо шикоят мекунанд ки охир чӣ тавр? бигӯ ки хуб ва баъд рав коре кун ки дуруст мешуморӣ. фарз мекунем ки волидон мегӯянд, таънои маълумат мекунанд. тамом, шумо гӯед ки хуб. калимаи хуб хеле зиёд кӯмак мекунад. ана ҳамин се ҳарф ба мо кӯмаки зиёд мерасонанд. ҳамагӣ се ҳарф. тасаввур кунед. табассум, сари хам ва танҳо бигӯ хуб, бигӯ хуб, каме сабр кун. дарҳол баҳс кардану муносибатро вайрон кардан шарт нест. асабои худат ва дигаронро хароб намекунӣ. вақте ки ман тренингҳо мегузарам, инчунин таҷриба мекунам. масалан, пешхизматонро мегирем, мо нақл мекунем, такрор мекунем ва меравем. ман мегӯям меҳмон,
بله. ما کلمه میزاج نداریم. بله. مهمان. میزاج برای ما مهمان است. حرمت میکنیم. من همیشه میگویم عموما تمام مسلمانان مهمانان رو همین خیلی پیشواز میگیرند. باید طرز معامله کرد که آخر میزاج به جای تو به خانه تو میآید، پس او مهمان است. هر کی به مکان ما میآید او مهمان است. میفهمید؟ مثلا کسی به خانه‌تان بیاید شما در رو میکشوید، چهره‌تان رو میکشوید، تبسم میکنید، میشینونید، برایش چای میریزید، ضیافت میکنید، غمخوری میکنید، میکوشید که او را با تبی بالیده گسیل کنید. آنانه ما مسلمانان چنین است. آدمان الکی میفهمیدگی شدند. بله. الکی بیش از 1 سال است که ما کلمه میزاج یا مشتری رو استفاده نمیبریم، تنها مهمان. بدرالدین اکرم جانویچ، حالا شما درباره تحصیل و خواندن گپ زدید. پولی که آدمان برای دانش پرداخت میکنن در قیاس دانش هیچ است. خیلی ناچیز است. مثلا من چنین میشمارم که این خیلی ارزان است. شما خودی حاضر وقتی که در کارگاهتان بودیم گفتید که شما به بعضی خطا و اشتباه ها راه دادید و تخمینا 3.5 میلیون زیان دیدید. این حدی اقل است. بغیر از همین قدر پول این چنین من باز همچنان وقت و سلامتیتان را باید دادید و امکانیتی گردش اینقدر پول رو هم باید دادم. آن میتوانست بله خیلی زیاد گردش یافته چندین بار زیاد شود. همینطور نه؟ درست. من چنان ضررهایی دیدم که سالهای 2011 کارهای من خیلی آمیخته و پیچیده گشتند. اینچنین سال 2021 بعد 1 سال نیز در بعضی کارهایم به خطا راه داده. پول زیادی رو باید دادم. ضرری کلان دیدم. اگر همون پولها رو با کورس حاضر حساب کنیم تخمینا 3 میلیون می شود که من باید دادم. اگر این پولها رو از دست نمی دادم پس 15 میلیون می شدند. بله. در بسیار شرکت ها شما شریکان دارید. لطفاً بگویید از روی کدام پرینسیپ ها شریکانتان را انتخاب می کنید؟ شریکانم رو پیش از همه موافق پرینسیپ های خودم انتخاب میکنم. مایزده و عرقخور نباشند. سیگار نکشند. اینچنین برایم مناسبت شریکی خیلی مهم است. طرز معامله با هم دیگر. یعنی نباید که با پول دست درازی کنند. یعنی از کاسه پول ندزدند. بله، بسیار شریکان تا حال من دیدم و همیشه میگویم من چنین شرطا دارم. من هیچگاه به روزگی شریک دویم عموما من دوست نمیدارم که از کاسه پول گرفته شود. این کاری خوب نیست. پول شرکت رو گرفتن رو دوست نمیدارم. این خوب نیست. دیویدندهای خودت رو گیر. بله من پول خود رو دارم که بسنده است. خلاص با پولی که در گردش است دست دراز کردن رو نمیپسندم. برای من فروخت کردن تجارت مهم است. باز کدام پرینسیپ ها؟ برای من خیلی و خیلی مهم است آدمگری و انصاف، صادق و پاک وجدان بودن، راست و کشاد گپ زدن، با من مناسبتی درست داشتن. من همیشه تاکید میکنم. با آدمانم همیشه تاکید میکنم و با شریکانم نیز میگویم که با من دویم صادق و راستگو باشید. تماما دروغ نگویید. بله. میگویم که راستگو و راستکار باشید. تنها در همین صورت من شما رو حرمت میکنم. احترامی من نسبت به شما 3 4 5 مرتبه زیادتر میشود چون که این خیلی مهم است. میفهمم همه خطا میکنند. کسی دیر میکند ولی بگو که چرا دیر کردی. دروغ نگو. دروغ به مانند حلقه است. یک بار فریب کردی پس باز فریب میکنی. فریب فریب بیشتر. این مثل حلقه است و پیوسته دور میزند. تو باید 8 بار فریب کنی تا که به این نقطه برسی. فریب بیشتر برای سفید کردن دروغ های پیشتر. بعد تو انسانی فریبگر و دروغگو میشوی. این کار به تو عادت میشود. دائما دروغ میگویی. امروز با من چنین رفتار میکنی، پگاه با اولاد میکنی، با زنت یا با شوهرت و یا شاید که با والدونت، احتمال با فرزندونت. فرزندون همه رو خوب در یاد میگیرند. هر یک دروغ و وعده ها رو مثل که صورت میگیرند. بله در ذهنشان آنها بیشبه صورتگیرانی حقیقی هستند. آنها هر یک حرکتی تو رو صورت میگیرند، هر یک سخنی تو را و جمع میکنند. آنها هر لحظه آن صورت ها را برآورده میتوانند و از همه بدش این است که این صورت های بد به حیات آینده آنها تاثیر رساند. بله، حیات آینده آنها با چنین تصورات تشکل مییابد. باز چگونه پرینسیپ ها دارید؟ دزدی نکردن. این مهم است. نمیخوام که قلابی باشد. باید قلابی نباشد. در یک شرکت چنین شریکی داشتم. من روی راست گفتن رو سر کردم ولی اون بعداً خود رو کم قفا کشید. هرچند ما در اول در این باره مصلحت کرده بودیم اما روی راست گفتیم ولی او اعتراف نمیکرد. من گفتم که خیر بگذار اعتراف نکن. خیر بعد ما کار رو باز داشتیم و فراخ نکردیم. نمیدونم شاید اونها حصه خود رو فروشند ولی من همیشه میگویم اگر راستگویی باشد برکت زیاد میگردد. واقعا زیاد میگردد. آدمون خرسند میشوند. وقتی خرسند شوند پول سوی تو آمدن میگیرد. بله دوستان عزیز، من به سخنی بدرالدین اکرم جانویچ یک چیز را اضافه میکنم. دوام فعالیت خود من تجارت های گوناگونی را با شریکان زیادی بنیاد کردم و یک کار با موفق بود و دیگری ناموفق.
شریکی با موفق بود و شریکی ناموفق هم بود، ولی من یک چیزی مهم را درک کردم. آن شریکانی که به من دروغ میگویند، این خیلی و خیلی مهم است. آن شریکانی که به من دروغ میگویند، آنها کثافتند. این شکست یا هلاکت است. این هلاکت است، زیرا حس کردم وقتی انسان دروغ میگوید او آماده است که به همه کار دست زند. باز حس کردم که من حساب کردم، شریکانی داشتم که کوشش کردم در زواد روغن همکاری کنم، باز شریکانی داشتم که کوشش کردیم زواد کنسرو سازیم، شریکانی داشتم که میخواستیم مغازه لباسهای ورزشی بنیاد کنیم، با بعضیشان نشریات بنیاد کردنی بودیم. هر گونه شریکی که یگان وقت به من دروغ گفت، پس همان کار در آخر با درد و الم، تلفات و ضرر به انجام میرسید. من بانک‌های خردی داشتم. در تاجیکستان شریکانی داشتم و حالا آن شریک قلابم در زندان است. او را من زندانی نکردم، بلکه دولت زندانی کرد. میدانید بانک چنین کارگاهی است که ناظران آنجا را با طور جدی نظارت و تفتیش میکنند. من بارها باوری حاصل کردم که در شریکی تصادف، قلابی، فریب، منفیت یک دفعینه نمی شود. بعضا آدمان میگویند که وقتی فلان کس خندید، اما وقتی کس دائم نمی خندد. اگر شما در شراغک رهنما در چراغ سرخ گذرید و هیچ گونه حادثه بد روی ندهد، پس این معنای آن را ندارد که تمام عمر همیشه کردن ممکن است. با چنین تصادفا کس دور رفتن نمی تواند. برای همین من حالا 5 چیزی مهم را میگویم که من با گذشت وقت فهمیدم و من به سخنان شما الهام میکنم. برای بینندگان عزیز، من آنها را همچون معیار برای شریکی قبول می کنم. طوری که شما گفتید، یکم باطنی شریکم را می بینم. باید باطنی ما به هم مانند باشد، زیرا شریکان دارای یک نقطه نظر می توانند با هم طولانی کار و فعالیت کنند. دوم، من می بینم تا که شریکم قرضهای زیاد نداشته باشد، چون که اگر او قرض داشته باشد، پس این حالت به او فشار می آورد و او می تواند که بعضا همین حالت او را مجبور می کند تا که بلاگی کند، فریب کند. سوم، اگر شریکم سرمایه گذاری نکند، با او کار کردن نمیخواهم، زیرا پول او در خطر نیست و دلش به این کار نمیسوزد. اگر انسان با چیزی توکل نکند، پس در هر لحظه میتواند رو گرداند. او میگوید ببین کار برار نگرفت، او هر لحظه میتواند رو گرداند. چهارم، من با کسانی بی‌دانش و بی تجربه کار و شریکی نمیکنم، یعنی با استارت اپ ها. من با آدمان نوکار همکاری کرده بسیار زیان دیدم. من طرز کار آنها را نمیفهمم. بهترش من با تجارت واقعی سرمایه گذاری میکنم تا که توانم آن را رشد بخشم و کلانتر کنم و غیره. و پنجم، من سرمایه گذاری نمی کنم اگر بینم که بازار رشد نمی یابد. و یک خطای کلانی که من کردم این بود که با صاحب کاران شریکی کردم و سرمایه گذاشتم. با صاحب کاران، نه که با تاجران. این دو فرق دارد. آن وقت من این فرقیت را نمی فهمیدم. محصولات خیلی خوب بود، طبق فکر و اندیشه از روی عقل کار را رشد بخشیدن ممکن بود و غیره و هاکذا. اما آن بچه ها نه تاجر بلکه صاحب کار بودند، یعنی آنها در چهارچوبه محیط خود فکر میکنند. آنها از عهده تنها این یا آن هنر میبرایند، اما از عهده ساختن جریان نمیبرایند. آنها سیستم ساختن نمیتوانند، نظارت حسابات ندارند، به طور عادی کار خود را کلانتر کردن نمیتوانند، گروه تشکیل کردن نمیتوانند. حالا من تجربه دارم و فهمیدم که نه، با صاحب کار سرمایه گذاری کردن خطاست و من این را تماما نمیخواهم. میخواهم با تاجر سرمایه گذاری کنم که او میتواند گروهی را تشکیل دهد، میتواند کار را فراخ گرداند، رشد بخشد و غیره. باز یک پرینسیپ دیگر را فهمیدم، این نکردن شریکی و یا سرمایه گذاری در هر گونه وقت. این خیلی کردن در کار نیست، زیرا من فهمیدم که اگر کار خوب رفته ایستاده باشد و ریسورس ها برای خود بسنده باشد، پس شریک در کار نیست. و یا اگر کار تماما بد رفته ایستاده باشد، اگر تجارت بیفایده باشد، پس شریکی لازم نیست. چون که اگر کار به این هم بد باشد و باز شریک گیری، باز مشکلات پیدا می شود، زیرا جوابگری وجود دارد، مسئولیت ها هستند و تو شریکی را به کاری بد میکشی که این کاملا خطاست. شریکی همان وقت خوب است که اگر تو به کارت وسعت بخشیدن خواهی و یا خودت با کسی شریک شو وقتی که او آماده است، محصولات تیار است، نقشه درست است، گروهی او آماده است، سیستم او آماده است و او خود همچون شریک آماده است که شریکی کند. اگر او به این وسعت بخشی کار آماده باشد، آنگاه میارزد، وگرنه نباید شریکی کرد. من دو خطایی دارم که حالا به شما نامبر میکنم. من شریکانی گرفتم که آنها پول ندادند. در 7 سمت همه کارمون محکم شد. سرمایه نگذاشتند. آنها باید 50% درآمد را میگرفتند. آنها باید تمام کارها را اداره میکردند. شرطنامه چنین بود. آنها پول نگذاشتند. پول از حسابی من بود. تخمینا در 7 یا 8 سمت
кор барҳам хӯрд. фарз кардем онҳо дар ширкати ман дар фалон кор муваффақ буданд ҳамчун роҳбар. бале, ман бошам бо ин қадар сармоягузорӣ ва имконият боз 50% даромадро ба онҳо медодам. онҳо ҳеҷ гуна таваккали молӣ надоштанд. не онҳо ки таваккал намекарданд чунин шуд ва оҳиста оҳиста ин тиҷоратҳо дар охир ба зиён оварда расониданд. муфлис шудӣ. муфлисӣ. ягон тои он тиҷоратҳо Бале, ҳоло бале. нестанд. медонед кадом тиҷоратҳо буданд? тиҷорат дар самти фурӯши либосҳо, цехи мебелҳо, хизматрасонии таксӣ, инчунин цехи калбаса ва ҳасиббарорӣ ва боз дорухона. баъди ин ҳама ман он корҳоро бас кардам. тамом. ба мудирамон ки хеле муваффақ аст сармоягузорӣ кардам. баъд яъне ин суҳбате ки ҳоло ману шумо мекунем метавонад $100 миллион сарфа намояд. пули ҳамон одамонеро ки ҳоло дар остонаи чунин кор қарор доранд ва дар бораи тиҷорати шарикӣ фикр мекунанд. он хизматрасониҳое ки шумо пешниҳод мекунед ва барои ин пули хеле каму ночиз мегиред одамони зиёдеро аз муфлисшавӣ наҷот медиҳад. ман бисёр шогирдони шуморо мебинам ки чӣ тавр аз қарзҳояшон наҷот ёфтаанд. ман як шогирдатонро мешиносам ки ӯ 200 миллион қарздор буд. ба фикрам ҳоло қарзашро пурра пардохтааст. беш аз 200 миллион тенге. ҳоло боз як одаме ҳаст ки 206 миллион қарздор аст. дирӯз ӯ ба ман муроҷиат кард ва ман маслиҳат додам. гуфтам ки дар давоми 3 рӯз бояд ба қароре омад. ӯ аллакай тамом. бояд 160 миллион пайдо кунад. ками кам бояд ҳамин қадар пулро дарҳол ёбад, чунки тамоми боигариҳояш тахминан 40 миллионро ташкил медиҳанд. бале, агар онро тарк кунем 160 миллион мемонад. ин хеле ҳам. бале, ман ба ӯ баъзе роҳҳоро нишон додам. фикр мекунам ки агар ӯ дер боз хеле роҳ афтода аст. қариб 1 моҳ аст ки ӯ хоб намеравад. аз фикру ғам азоби рӯҳӣ мекашад. хобаш намебарад. албатта хобидан ба номумкин хонааш аст. пул намебарад. қарзҳо вазнеро эҷод мекунанд ки пайваста фишор меоранд. ба дӯши ӯ гӯё кӯҳе ман бошуда 4 аст. каси қарздорро наҷот додам. хайр қарзашон он қадар зиёд набуд. 36 миллион тенге буд. як каси дигар 70 миллион қарз дошт. кӯмак кардам. як каси дигар 21 миллион қарздор буд. ҳамаи онҳо давоми 3 сол аз қарзҳояшон наҷот ёфтанд. ҳисобӣ карданд. тибқи нақшаи шумо қарзҳояшонро баргардонданд. даромад 50 ба инҷо, боқӣ ба инҷо. ҳамаро маҳкам мекунӣ. аввал майдаҳоро мепӯшонӣ, бале, корро сахт меқапӣ ва ҳамаш хуб мешавад. бале, шумо ин системаро хуб аз худ кардед. офарин ба малол шумо. қарзҳояшонро пардохт карданд. дар баъзе вохӯриҳо худам иштирок кардам ва фаҳмондам. ба онҳо гуфтам, агар шумо каме ҳам бошад пулатонро гирифтан хоҳед, ба ин пас имкон имкон диҳед. диҳед. бимонед ки ин одам кор кунад. бале, бале. ин одам кор мекунад. $1000, $1500 кор мекунад ва ӯ омода аст ки пулатонро баргардонад. ӯ гурехтан намехоҳад. дӯстони азиз, ҳоло Бадриддин Икромҷонович дар бораи қарзҳо гуфтанд ва ман ба шумо бо дили пок мегӯям. ман ба худованд хеле шукргузорам ки дар ин лаҳзаҳо ин бародарамон бо он бачаҳо буданд, кӯмак карданд. Бадриддин Икромҷонович ин ҳама услубҳоро ба кор бурда ба бисёриҳо кӯмак карданд. мо боз чунин шогирдони зиёд дорем. яъне ин кас таҷрибаи худро доранд ва боз таҷрибаҳои маро аз худ мекунанд ва ҳамин тавр ба бисёр одамон ёрӣ мерасонанд. вақте инсон қарздор бошад, ӯ воқеан ноорому нороҳат хоҳад буд. ӯ роҳату оромиро гум мекунад, саломатӣ ва ақлу ҳушашро бой медиҳад. инчунин лаззати ҳаётро гум мекунад. ҳеҷ гоҳ қарз нагиред. маслиҳати ман чунин аст. кӯшиш кунед бо пули худ зиндагиро пеш баред. он гоҳ шумо бурд мекунед ва ба дастовардҳои бузург ноил мегардед. барои ҳамин ҳеҷ гоҳ қарз нагиред. ба зудӣ ба тиҷорати дуюми Бадриддин Икромҷонович мерасем. дар инҷо чӣ гуна тиҷорат доред? мо дар инҷо лаваш дорем. лаваш. мо ба маркази лаваш мерасем. маркази лаваш, дуруст? бале. ҳоло мерасем. шумо чанд маркази лаваш доред? 3 то. ва ҳоло мо ба яке аз онҳо мерасем ва ба навор гирифта ба шумо нишон медиҳем. ташаккур. дӯстони азиз, ҳоло мо омада расидем. инҷо ресто ҳаус ник. ник насаби шумост, дуруст? бале, нишонқулов компания яъне. ва компания. нишонқул ва компания. ширкати ник хеле хуб садо медиҳад. бовар кунед, ин номи ҷарангосӣ ва хеле хуб дар хотир мемонад. ба осонӣ дар ёд гирифтан мумкин аст ва шумо аз он бренди хубе кардед. ник ба монанди Nike. хеле ҷолиб. ба фикрам кор дар ин ҷо асосан фастфуд аст. фастфуд, бале. онҷо майдони кӯдакона аст. дар ошонаи дуюм. дар ошонаи дуюм. мо ошонаи дуюмро майдони кӯдакона кардаем. номаш боғи моҳтобӣ. хеле зебо, ғайриоддӣ, дизайни хеле аҷиб, услуби хуб. инҷо намозхона аст? бале, мо дар инҷо хонаи намоз дорем.
одамон метавонанд шикамашонро сер кунанд ва инчунин намоз хонанд. Намозро метавонанд дар вақташ хонанд. бале бале метавонанд намозро дар вақташ хонанд. Бале бале. кӯдакон бисёранд? ба ин ҷо дар як рӯз то 300 кӯдак меоянд, баъзан 200 кӯдак. рӯзҳои шанбе ва якшанбе хеле бисёр меоянд. оҳо, ин хеле хуб аст. дар чунин рӯзҳо 150-200 кӯдак меоянд. хеле хуб, офарин, олӣ. яъне кӯдакон ба ин ҷо омада бозию дилхушӣ мекунанд. дар поён бошад падару модарашон ягончи хӯрда мешинанд. дар ин ҷо кӯдакон бозӣ мекунанду волидонашон дар поён ғизо мехӯранд. бале бале. аслан аҳволи ин ҷо хуб набуд ва мо тиҷоратро гардиш додем. ин ҷо қариб ки аз по афтида буд ва мо ба по хизондем, барқарор кардем, ҳама корро ба роҳ мондем. ман худам аз рӯи ихтисос духтур, реаниматолог ҳастам ва ҳамеша ҳар коре ки мурда истода бошад зинда ва барқарор мекунам, онро аз нав ба по мехизонам, ҳамаро эҳё мекунам. ин хеле хуб аст. бале хуб аст. яъне маълум мешавад ки ҳоло хеле роиҷ шудааст. масалан гузаронидани чорабиниҳо, зодрӯзи кӯдакон, дар поён волидон ғизо мехӯранду кӯдакон ин ҷо бозию шодӣ мекунанд. бале айнан ҳамин тавр аст. бадриддин икромҷонович, лутфан бигӯед, аз он дарсҳое ки шумо дар маркази мо хондед, кадомашонро истифода бурдед ва натиҷаи хуб ба даст овардед? якум идора намудан, менеҷмент. мо сохторро метавонем хеле хуб тасвир кунем. пурра хуб кор намекунад, вале мо аниқ тасвир карда метавонем. аммо ин доим чунин аст, пас он тез мешавад. баъдан идора кардан, яъне сохтор, мо менеҷментӣ меномем, яъне гурӯҳи идоракунанда ҳаст. мо дар ин ҷо 5 ҷанба дорем, 5 самт. якум ошхона, пешхизматон дар толор, таркиби идоракунанда ва кормандони техникӣ ва панҷум бурда расондан. яъне ин ҳама дақиқ аст. ки калон аст, ҳамааш муайян ва равшан аст. мо ба кормандони варзида меомӯзонем. яъне вақте ки шумо ба омӯзиши дарсҳои мо омадед, оҳиста оҳиста дар ширкатҳои гуногуни худатон ин ҳамаро истифода бурдед. яке аз самтҳое ки шумо таҷриба кардед менеҷмент аст. ғайр аз ин боз кадом самтро беҳтар гардонидед? мо таркиби гурӯҳи идоракунандаамонро ба таври ҷиддӣ меомӯзонем. тавре ки шумо медонед, ман худам ҳам таҷриба мекунам. агар маркази узбекӣ, намояндагон ва ҳамаи дигаронро ба инобат гирем, ман 8-9 самти фаъолият дорам ва ман ба ҳамаш фурсат меёбам. фаҳмо, ман ҳеҷ гоҳ ибораи фурсат намеёбамро истифода намебарам, намегӯям. ҳамчунон шумо роҳбари ақалиятҳои миллии узбекӣ дар маркази қазоқистони ҷанубӣ ҳастед? дар вилояти туркистон. дар вилояти туркистон. он хеле калон аст. дар он ҷо тахминан аз 3-2 ҳиссаи узбекҳои қазоқистон зиндагӣ мекунанд. дар вилояти туркистон. ман роҳбарам ва идора мекунам. шумо намояндаи ақалиятҳои миллии узбек ҳастед? аслан ман аз ин ҷоям. мо аслан мардуми таҳҷоии ин ҷо ҳастем. бале, яъне мардуми маҳаллии ҳамин ҷо. бале, ман дар он ҷо низ сохтор дорам. ҳамаш айнан ҳамин хел кор мекунад. ман ҷонишинҳо дорам ва дар ҳар шуъба мудирҳо дорам. офарин. дар он ҷо 50 кас ҳамин тавр идора мекунанд ва ман ба ҳама кор вақт меёбам. лутфан бигӯед, шумо борҳо дар дарсҳои хурди маҳорат иштирок кардед. чӣ ба шумо кӯмак кард ва ё кадомаш шуморо ба чизе ноил кард? дарсҳои хурди маҳорат ё дарсҳои асосӣ ва ё омӯзиши фардӣ, индивидуалӣ? медонед, ҳар бор ки ман дар дарсҳои шумо иштирок мекунам, ҳар як мулоҳизаи шуморо менависам ва он ҳамаро такрор намуда аз худ мекунам ва дар амал месанҷам. бисёр такрор мекунам ва таҷриба карда таҳлил менамоям. мо кӯшиш мекунем ки стандартизатсия кунем. пурра амалӣ намешавад, вале кӯшиш мекунем. ҳоло ман дар ин ҷо ин табиист. вақте шумо чандин бор мекунед, баъд сар мешавад. ҳеҷ як муваффақият маънои кулли комёбиҳоро надорад, чунки вазъият доим боз қуллаҳои баландтар, вазъи беҳтар пайдо мешавад. доимо тағйир меёбад. сохтори мо албатта шакли ниҳоӣ нест. боз ҳам беҳбудӣ мебахшед ва қавӣ мегардонед. ҳоло тобовар будан дар кор. чунки акнун як касб то охири умр ё як қарор то охири умр ба кор намеояд. ҳоло масалан агар ягон кор маъмулию мубрам бошад, баъди ним сол он метавонад заиф гардад. пас аз як сол бошад, шояд тамоман аз байн равад. ҳатто маҳсулот нист, ҳатто бизнес модел нист. барои ҳамин тобовар будан дар кор. қавию тобовар будан ва ақлу таҷрибаи зиёд доштан зарур аст. вале мо пояҳои асосиро дорем. дар кор шавад инро иваз мекунем, онро иваз мекунем, вале пояи асосӣ доимо якхел меистад. ман гуфтан мехоҳам ки ҳоло ягона чизе ки мӯътадил меистад ин тағйироти доимист. ва бояд фаҳмем ки талаботи умумиҷаҳонии рӯзмарраи инсоният ҳеҷ гоҳ тағйир намеёбад.
اما یا شکل یا دیزاین یا مدل یا اسلوب تغییر می‌یابد. مثلا پیشتر آدمان به بازار می‌رفتند، حالا باشد به سوپرمارکت می‌روند، اما طلبات یک خیل باقی مانده است. زمانه پیش می‌رود. حالا طریق اینترنت فرمایش می‌دهند و بار برده رسانیده می‌شود. 15% مردم شیمکент زنگ زده فرمایش می‌دهند. زنگ می‌زنیم میارند. نگاه کنید. بعد 5-10 سال دیگر 80% به همین طرز می‌گذرند به فکر من. اسلوب فروش یا طرز بسته‌بندی یا افضل شماریدن تغییر می‌یابد. یعنی چیزی عوض می‌شود، اما در مجموع طلبات عمومی جهانی باقی می‌ماند. اگر شما طوری که کمی پیشتر گفتید پایه اساسی ساختار را عوض نکرده نگاه دارید، بعد 30% تغییرات می‌شود و این طبیعی است. این نتیجه خوب می‌دهد. نتیجه خیلی خوب است. می‌خواستم پرسم نقطه A نقطه B خواندن کدام درس‌های ما به شما چگونه نتیجه‌های خوب داد؟ محض پس از آن بعد سال 2018 تجارت من 8-9 مرتبه افزایش یافت و بهتر شد. محض در همان دوره‌ای که درس‌های ما را می‌خواندید. شما سال‌های 2018 و 19 درس‌های ما را خواندید. بله، محض در همان دوره‌ای که ما همان تجارت‌ها را می‌کردیم. شما خواندید و همان تجارت‌ها را به راه ماندید. بله و تخمیناً 8 تا 10% یعنی از X8 تا X9. آفرین. همان وقت سمت اساسی فعالیت شما چی بود؟ در همان وقت من همین کارها را سر کرده بودم. کاری لواش را سر کردید. بعد من به کاری مرکزی آموزشی رشد بخشیدم. بله. تجارت ترمینالی را سر کردم. تجارت ترمینالی. آفرین. لامینات فروش لامینات ها را هم سر کردید. بعد خواندن درس ها 10 مرتبه افزایش یافت. 10 مرتبه تجارت X10. ما تجارت لامینات ها را به مراتب افزایش دادیم. یعنی نتیجه X10 است. این کس 2 سال درس های ما را خواندند، سال 2018 و 19. بعد پاندمی اثر شد و غیره و هاکذا. بعد با بعضی سبب ها شما به درس ها خیلی کم می آمدید. گاه با سبب سلامتی، گاه با دیگر سبب و حالا خدا را شکر که ما با شرافت بدرالدین اکرامجانویچ کار فعال را سر کردیم و من فکر میکنم که شما فهمیدید دوستان. خواندن چقدر کمک میکند، شما را 10 بار قوی تر میگرداند. عضو گروه ما شده برایتان امکانیت فراهم می آید تا با آدمان شناس شوید که می توانید به آنها تجربه خود را نقل کنید و خودتان را تکمیل دهید. با بچه های گروه بهای بلند میدهم. پولی که من به آموزش صرف کردم تخمینا 30 و یا 40 مرتبه افزایش یافته به من برگشته است. بیشتر عیناً همین خیلی است. و همش خوب شد. 40 برابر خوب شدند. من 40 برابر فایده زیاد دیدم گوییم می شود. آفرین. این هنوز بس بینید که دانش چقدر فایده میاره. میدونید پاندمی شد. با نظر داشته من مشکلی سلامتی داشتم. وگرنه باز هم بیشتر میخواندم. این رو من همیشه تشکر به شما. بیایید اکنون میرویم و شما را به آفیستان گسیل میکنیم. رفتیم. خب میرویم. یعنی معلوم می شود که دیر کردن را پر کم گرداندید. بله. السلام علیکم بچه ها. سلام پس بیایید. آفرین چهره های شناس. آفرین بار دیگر از دیدارتان خیلی شادم. سلام علیک. عالی خیلی خوب بهترین. میبینم که میزتان الکی آماده است. اینجا اتاق شماست. با فکرم در واخوری اول من و شما در همین جا نشسته بودیم. در همین جا نشسته بودیم. در اینجا کتاب های من هستند. تشکر. میدونید دیر بازن این کتاب در هیچ جا نیست، چون که این رو برای کیس گرفته بودم. بله شما دویم کیس میبرید. 3 و یا 4 روز پیش ما این کیس یکی داشتیم. از بهترین کتاب های من است. در اینجا قریب همه کتاب های من هستند. یکی از بهترین کتاب های من این است: قانون های شرعی ثروتمندی، چون که در آن بسیار پدیده های ارزشمند است. ارزش های شرعی که به آنها تجارت واقعی را برای ماندن ناممکن است. بدرالدین اکرامجانویچ، حالا شما در همان تالاری که ما بودیم در مرکز لواش در نیک لواش گفتید که در همان تجارت ها شکر خدا، در همان لحظه ای که درس های مرا میخواندید و تجربه کردن را سر کردید و غیره، کارتان 8-9 مرتبه افزایش یافت، رشد کرد. درست؟ بله، ما از همون تجارت های همون وقتی نیمان. یعنی چرا آموزش کورس های مرا انتخاب کردید؟ آخر در بسیار جایها درس میدهند که چرا محض مرا انتخاب کردید؟ یوتیوب کانالی شما رو تماشا کردم و از همه مهمش درس های شما در حقیقت فایده بخشند. کیس هایی که واقعا کار میدهند و سودمندند. اینچنین شما با زبان ساده فهماندنتون همه رو حیران کردید. من چنین فکر میکنم که بعضا به نزد ما نیز آدمانی میآیند که چنین فکر میکنند. من از عهده تجارت نمیبرایم میگویند. نه آنقدر عالی، اما ولی آنها چنینند. این جلب میکند. من از بسیاری ها میپرسم که چرا؟
мегӯянд ки мо чунин одамонеро мебинем ба монанди худамон. дар он ҷо ба одамони зиёд дарс медиҳанд. яъне гап сари он нест ки шумо аз кадом миллатед, балки тарзи дарсдиҳӣ ва дониш хеле муҳим аст. медонед, ман ҳамон вақт ютуб канали шуморо тамошо кардам. баъд хостам ки бо шумо вохӯрам. бале. баъдтар ман ба шаҳри Алмато рафтам. бале, дар Толор. Алмато 5 рӯза. бале. дар Толор. ҳамон вақт ман дар рӯзи дуюм хостам бо шумо алоҳида вохӯрам. бале. ва баъд бо шумо яксола маслиҳат кардам. бале. баъд каме дертар омӯзиши фардиро сар кардам. аз шумо боз як чизро пурсидан мехоҳам. бигӯед ки само барои шумо чист? мактаби мо ки ба шумо чизе дод ва ё шояд кӯмак кард, само барои шумо чист? тавсиф кунед. медонед, само пеш аз ҳама роҳбари само устоди ман аст. аслан ман 3 устод дорам. устоди тиҷоратиам Саидмурод Раҷабович, дар масъалаҳои сиёсӣ Холмуродов Ризоқул ва устоди зиндагиам падарам аст. дар масъалаҳои оилавӣ, яъне 3 самт. вақте ман дар тиҷорат ҳастам, саволҳое пайдо мешаванд ки ҷавобашон дар китобу дарсҳои шумо ҳастанд. ман бо тамоми нозукият усулҳои шуморо ба кор мебарам. яъне дар ҳама ҷо, ҳатто ҳангоми суҳбат бо тоҷирон, ҳамеша мегӯям рав як бор. бале. мегӯям ки як бор рав. масалан, ана он бачае ки мудири маркази омӯзишист. ӯ 4 сол пеш муаллим буд. ӯ зидди тренингҳои ман буд. доимо зиддият нишон медод. баъд тиҷорати алоҳидаи худро кушода, баъди 2 сол омад. бале, ӯ шогирди мо шуд. ӯ инчунин ба ман хешу табор шуд. ӯ ҳоло шавҳари ҷияни ман аст. вақте ҷиянам таваллуд кард, ман дидам ки ӯ мошин дошт, мошини ҷентра. ман дидаму гуфтам: инро фурӯшу, рав хон. ӯ фурӯхт ва пеши шумо барои 1 сол хондан рафт. ҳамин тавр. бале, ӯ ҳоло хеле муваффақ аст. маркази омӯзиши маро роҳбарӣ мекунад. мо як шудем. 3 ва ё 5 моҳ пеш мо як шудем. маркази омӯзишиатон. аз они ӯ аксес, аз они ман ник. ҳоло бошад номи марказ ник аксес ном дорад. шумо як шудед. мо бо танга қуръа партоӣ кардем ва муайян намудем ки аввал ник мешавад ё аксес. ана ҳамин тавр аз моҳи сентябр сар карда, ҳоло корҳоямон хеле хуб аст. ман ҳеҷ гоҳ чунин фоида надида будам. доим ё зарар медидам ва ё фоида намегирифтам. нук ба нук буд. баъди он ки ӯ омад, бале, ман то ин дам фоида намегирифтам, вале баъди он ки ӯ омад, акнун фоида мегирам. ҳамааш хуб аст. чунки пештар ба фикрам дар сари шумо ин марказ ҳамчун лоиҳаи иҷтимоӣ будааст. ана барои ҳамин медонед, баъзан мо беихтиёр ҳатто агар фикрам кунем ки ман инро барои мардум кушодам, пас натиҷааш ҳамин хел мешавад. ва ё баъзан мо мегӯем ман тиҷорате доштан мехоҳам кори худро дошта бошам. баъдан соҳиби кори худ мешавӣ, аммо фоида ба даст намеорӣ. ва ё баъзан мешавад ки ман дар ёд дорам боре вақте мо бо фурӯши либосҳои варзишӣ машғул будем, ман гуфтам ки мехоҳам якчанд мағоза дошта бошам ва мо соҳиби 36 мағоза шудем, аммо фоида намегирифтем. мо мағоза доштем вале зиён медидем. мо хароҷоти зиёд кардем, ҳамаро омода карда ба роҳ мондем, вале дар охир маҷбур шудем ки ҳамаро бандем. дар тиҷорат вақте фоида нест, оқибаташ маълум. фоида набошад, тиҷорат ҳам нест. бешубҳа ҳамин тавр. ман мехостам як чиро илова кунам. ӯ пеши ман омада буд ва муроҷиат карда гуфт ки биёед як мешавем. ман гуфтам ки чаро пеши ман омадӣ? корҳои ту хубанд, вале корҳои ман бошанд, ягон фоидае надоранд. ӯ гуфт ки ба ман пул дар кор нест. ман мехоҳам ки масалан шумо 3 нафаред ва ман 4-уми шумо бошам. мехоҳам шарики шумо бошам, гуфт. яъне манзури ӯ миллионер шудан буд. албатта ин сабаби якум буд ва дуюм, дарсу машваратҳои ман ба ӯ хеле писанд омадааст. хеле зиёд. охир таҷрибаи шумо хеле калон ва зиёд аст. машварати ман давоми 1 моҳ 1 соатӣ буд. вақте ӯ иштирок мекард, зуд берун мебаромад ва асабӣ мешуд. ман сабабашро мепурсидам. ӯ мегуфт ки ман дарсҳои шуморо намефаҳмам. худи ман низ давоми 2 соли хондан ба ин рӯбарӯ шуда будам. он гоҳ ҳама дарсҳои шуморо мефаҳмидам, чунки навишта гирифта баъдан мехондам. азбаски ин тарзи ҳаёти ӯ набудааст. бале, ӯ менавишт, чунки ман тафтиш мекардам ва мепурсидам ки навиштед ё не. ӯ менавишт ва намепартофт. баъди ним сол хонданро сар кард. бале. ва ин ҳама барояш кам буд ва муроҷиат кард ва чун ман гуфтам ки мошинатро фурӯш ва рафта хон, ӯ дарсҳои шуморо рафта хонд. бале, дарси системакунонии тиҷорати моро хонд. бале. дӯстони азиз, ин кейси хеле хуб аст. онче ки ҳоло Бадриддин Икромҷонович гуфтанд. давоми солҳои фаъолияти худ ман хуб фаҳмидам ки донишро бо зурӣ ба касе дода намешавад. донишро бо илтимосу хоҳиш дода намешавад. илтимос, хоҳиш мекунам бихон ва ғайра. не, номумкин аст. танҳо вақт диҳед. вақт беҳтарин шоҳид аст. бешубҳа вақт беҳтарин довар аст.
و می توان گفت که وقت بهترین دوست است. بعد از وقتی معینی آدمان می پزند، پخته می شوند، آب و تاب می یابند. امروز به من یک آدم یک چند سال پیش وقتی که من در گروزنی بودم در لیفت با یک آدم واخوردم، با یک آدمی ناشناس، و او به تشکیل کننده من گفت که من بسیار میخواهم به دولت افدود دهن گپ گویم و در لیفت با من بالا رفت تا که همان گپ را گوید. میدانی چی گفت؟ گفت که از شما بخشش میپرسم برای آنکه من قبلا همیشه در کجایی نباشد وقتی درباره شما شنوم من دایم واکنشی بد یا منفی نشان میدادم. من در محیط بازار به وای رسیدم، در بازار سودا میکردم، تجارتم در بازار بود و غیره. یعنی در محیطی به وای رسیدم که پر از فریب است و باور کردن نمیشود. و علاوه کرد که شما به من پسند نبودید. باز این که پیشتر با زبان روسی خیلی بد گپ میزدید. پیشتر من با روسی خیلی بد گپ میزدم. او این گپ ها را به من تخمینا سالهای 2015-16 گفته بود. گفت که در هر جا که شما را میدیدم و یا درباره‌تان میشنیدم یا مردم شما را تعریف میکرد، پس همیشه فکر و گمان بد و منفی داشتم و یگانه انسانی که در همه جا درباره شما سخنهای بد میگفت و مینوشت این من بودم. و حالا از شما صدقاً عذر میپرسم، چون که اولین بار با شما شیشتم و شما را گوش کردم. شما فکرانی مرا تغییر دادید. معلوم می شود که او در یک ترینینگ من اشتراک کرده است. مهمش آمده پول داده درس مرا گوش کرده است تا که به سوالهایش جواب یابد، اما بعد درس ها عذر پرسید. و امروز تشکیل کننده من با شریکم از گرازنی نوشت که همان آدمی که با شما به لیفت سوار شد و همان گپا را گفت بسیار میخواد که از شما کنسولتاسیا گیرد، چون که احوال تجارتی او در حقیقت خیلی بد است و غیره. گپ سری بیش از 100 میلیون و یا 200 میلیون می رود. این تخمینا 2 یا 3 میلیون دلار می شود. اگر 100 میلیون باشد پس 2 میلیون دلار. حالا از آر قریب همین خیلی است کو. وقتی در تجارت به چنین حال افتی، این در حقیقت وزین است. من چرا این را گفتم؟ برای آن که به آدمان وقت لازم است. به آدمان وقتی دیگران را مجبور نکنید تا که دانا شود. دانش را خدا می دهد. آن نعمت الهی است. شما مجبوران کسی را دانشمند کردن نمی توانید. یگانه چیزی که من احساس کردم، اگر شما خواهید که برادر، خواهر و یا خویش و تبارتان، زن و یا شوهرتان تحصیل کند، خواند، تنها در حجره‌اش یوتیوب را فعال کنید. درس‌های مرا یابید. مثلا استراتژی فکرانی آدمی بای و کمبغل و یا 10 قدم برای ثروتمند شدن در اتحاد کشورهای مستقل. در حجره با کار خود گردد و او اول یک فکر را فهمد، بعد باز فکر دیگر را و باز من دیگر درس‌ها را هم دارم. زبان من خیلی دسترس و عادی و فهماست. من همین را انتخاب کردم چون که نمیخواستم که گپ‌های عاقلانه نویسم. نمیخواستم چیزهای مرکب نویسم. من حتی اولین کتابم من و پول را دوام 7 سال 12 مراتب از نو نوشتم. میدونه چی خیلی میکردم؟ مثلا 10-15 صحیفه‌اش رو نوشته چاپ میکردم و به یگان کس داده میگفتم که بخوان. آن را به 10-12 کس میدادم. سپس میگفتم که فکرتان را گویید. من گوش میکنم. گپ‌های من چی خیلی است؟ با تو فایده رساند یا نه؟ یک کس میگفت که این کتاب بهترین است، ولی من نفهمیدم. من میگفتم بله باید اصلاح کرد. همه را از نو می نوشتم. این مهنت برابر عذاب دوزخ است. بار دوم میدادم، بار سوم میدادم، باز میپرسیدم چه خیل. یکی میگفت من این رو خواندم، الهام گرفتم، این عالی است، بهترین است. من میپرسیدم که تو یگان کار کردی؟ یگان خیل عملی پیشرفت کردی؟ میگفت که نه. باید چیکار میکردم؟ میدیدم که با آنها پسند آمده است، ولی نه در آن سطحی است که او را تحریک دهد او کار کند. این به آن مانند است که ماشین فعال شد ولی پیش نمیرود. من میخواستم که خواننده عمل کند. کتاب من و پول را در همین اطراف دیدم. میدانید من واقعا برای این کتاب بسیار کار کردم. 7 سال شب‌های دراز. در حقیقت کتاب نوشتن آسان نیست، خیلی وزین است. این مشقت طولانی است، خیلی دراز. ولی این کتاب ها ابد زنده خواهند بود. 100 سالها زنده خواهند بود. نام شما را نیز زنده نگاه می‌دارند. بعد من فکر کردم چی کار کنم که خواننده کتابم را خواند و بعد رفته آن را عملی کند. میدونید چی عجایب بود؟ این اولین تجربه من بود که دقیق فهمیدم کتاب آماده است. من تخمینا نزدیکی به فکرم 100 صحیفه را تخمینا به 20 کس دادم. در الماتا، در بیشکک و این چنین در خوجند به آدمان دادم. یک زنی بود، هیچگاه فراموش نمیکنم. زنی می نشست، او گمانم پیسته می فروخت، این چنین پکیت ها می فروخت در بازار پنجشنبه در شهر خوجند تاجیکستان.
از پیشش گذشتم و من از او پیسته خریدم و بناگاه به سرم فکری آمد. من صحیفه ها را به او دادم و گفتم اینها را بخوانید. این دستنویس است. خوانید شاید به شما کمکش رسد. و او گفت که این را کی نوشته است؟ من گفتم که یافتم. شاید به شما فایدهش رسد. خلاص به او دادم. میدانید تخمینا بعد 10 ماه و یا بعد 1 سال من از نزد مسجد می گذشتم و من بناگاه به یاد آوردم. من به نزدش رفته آن را گرفتم و او به من گفت پسرم. من به او سلام داده گفتم در یاد دارید من به شما ورقه داده بودم. او گفت پسرم. آن به من چنان کمک کرد که من گفتم شما چیکار کردید؟ او گفت که در آن نوشته شده است که 10% درآمد خود را در یک جا جمع کن. هیچ نتوانی هم حداقل 10%. او همه سیستم را در عمل تطبیق نکرده است. تنها همان 10% را از خود کرده است. او گفت من سالهای زیاد کار کردم. سالهای دراز. من برای رفتن به حج پول جمع کردن نمیتوانستم. با شرافت آنچه تو به من دادی پول جمع کردم. به همین سال به مکه رفتنیم. من برای آن کسی که این جمله ها را نوشته است دعا میکنم. به من کمک زیاد کرد پسرم. من از پیش او رفتم و گفتم که تمام کتاب آماده است. باید سپارم. این آخر سال 2007 و اولی سال 2008 بود. من گفتم این کتاب آماده است و باید نشر کنم. چون که اگر این به آن زن کمک کرده باشد نتیجه خوبی را به بار آورده باشد پس همه عالی است. از این رو دوستان من این را برای آن میگویم که شما اهل عائله و فرزندانتان را مجبور نکنید. از این یگان فایده ای نیست. شما باید ساده و عادی کنید. همه چی را آسان و عادی کنید. آدمان فرشته نیستند. همه آدمان عالم و دانشمند نیستند. برای همین همه چی را آسان و عادی کردن در باید همه چی دسترس باشد. بدرالدین اکرم جانویش میخوام شما به بینندگان و شنوندگان ما از روی تجربه خودتان همچون صاحبکار تجربه دار 1-2 مصلحت دید. لطفاً مصلحت را دریغ ندارید. مرحمت شروع کنید. خلاص من در تجارت تجربه 25 ساله دارم. باوریро харида намешавад. донед ки боварӣ хеле бебаҳост. барои боварии дигаронро ба даст овардан кас бояд росткор бошад. одам имрӯз аст пагоҳ нест. агар шумо росткор бошед он чӣ ки ваъда додед иҷро кунед он гоҳ боварӣ меафзояд, ба маротиб меафзояд. ман чунин мешуморам ки боварӣ барои ман $2 миллион арзиш дорад. одамон ба ҳамдигар $2 миллион метавонанд бовар накунанд ва ин табиист. муҳимаш мехоҳам гӯям ки дар тиҷорат бояд бо боварӣ кор кард. ба боварии дӯстонатон дароед. барои ин росткор бошед. одам имрӯз ҳаст пагоҳ нест. ман пешниҳод мекунам агар касе чунин мушкилӣ дорад, рост гуфта натавонад, росткор набошад, муҳимаш ба ваъдааш вафо карда натавонад, пас дар ин сурат бояд худашро маҳз аз ҳамин ҷанба ислоҳ карданро сар кунад. такрор мекунам боварӣ бебаҳост ва он осон ба даст намеояд. ташаккур. میدونید چی؟ با باوری کسی در آمدن و یا باوری کسی را به دست آوردن دوامی چندین سال به کس میسر می شود. بله. اون در دوامی راهی طولانی پیدا می شود. وقتی با کسی همراه کار می کنی، وقتی با کسی همکار باشی تو را خوب می شناسی، خیلی خوب می دانی، جنبه های مثبت و منفیش را می دانی و این خیلی دشوار است. در حقیقت مشکل است. آنچه که حالا شما گفتید اکثر آدمان این کارو کردن نمیتوانند. من در کجای خوانده بودم تخمینا 2% آدمان در وقتش میتوانند مسئولیت خود را به پورگی اجرا کنند. به قولشان ایستند و میتوان گفت که فطرت آنها چنین است که همه کار را با ترتیب در وقتش اجرا میکنند. و معلوم می شود که برخلاف این 90% مردم دنیا این کار را نمی کنند و یا نمی فهمند و یا می فهمند و خودشان را تغییر داده نمی توانند. اگر شما تاجر باشید، صاحب کار و تاجر البته مفهوم های گوناگونند. اگر شما خواهید که مثلا از زینه اول تجارت را، استارتاپ را سر کنید، شما پولی بسیار صرف نکنید. موافق تجربه‌ام، من از تمامی بایگریم همگی 30% را صرف میکنم. از همه زیاد. 70% دیگر در دست خودم میستد. بله. توکل تنها 30%. برای چی؟ اگر من بایدی هم با 70% 30% را زود برقرار میکنم. تخمینا در 1-2 سال. برای همین هیچگاه از 50% کمترش را صرف نکنید. با لایحه نو یعنی. با لایحه نو. بله. دوم، وقتی تجارت را نو سر میکنید هیچگاه قرض نگیرید. استارتاپ را با پول خود سر کنید. برای سر کردن استارتاپ باید اول تجربه کنید. آن را آموزید. چی میخواهید؟ مثلا تجارتی قهوه‌خانه. از کارگران، از ظرفشوی، از آشپز، از پیش خدمت سر کنید. از مدیر تالار، администратор, директор ва баъд ин тиҷоратро сар кунед.
бо пули падару модаратон ё бо қарз тиҷоратро сар накунед. ҳаргиз. тамоман бояд аз кори хурд ва камтаваккал сар кунед. вақте шумо аз ин марҳилаҳо мегузаред, баъд худатон медонед. барои ҳамин маслиҳати ман ба тоҷирони навкор ин аст ки ҳеҷ гоҳ бо қарзу кредит тиҷоратро сар накунед. ҳатто бо пули худатон, агар он хеле кам бошад, зиёд набошад. шумо бояд аввал аз мактабаш гузаред. камаш 5 сол. аз марҳилаҳо гузаред. ҳар як нозукиятҳоро бихонед. бо боварӣ таҷриба кунед ва он гоҳ метавонед стартап тиҷорати аввалинатонро сар кунед ва ё метавонед дар ягон тиҷорати дигар шарик шавед. бале, маслиҳатҳои хеле хуб додед. дар ҳақиқат ҳамчунин аст. маслиҳатҳои хеле хубу қавӣ. бешубҳа чунин аст. дӯстони азиз, ман ба шумо барои комёбӣ мехоҳам. муваффақ бошед. мехоҳам гӯям ки Бадриддин Икромҷонович таҷрибаи зиёд доранд. дар беш аз 22-23 самти тиҷорат кор карданд. ва худатон дидед ки як корашонро фарохтар карданд, кори дигарашонро рушд бахшиданд, вусъат бахшиданд, боз кори дигарашонро бастанд ва ғайра. барои ҳамин азизони ман, худро ба муҳити чунин одамон андозед. ба муҳите ворид шавед ки он ҷо аз одамон ба худ фоида гирифта тавонед, муошират бо онҳо ба шумо ғизои ақлӣ диҳад ва шумо инкишоф ёбед ва 4-5 маротиба донотар шавед. хуллас ба дарсҳои мо оед, ба системакунонии тиҷорат, омӯзиши индивидуалӣ ва ғайра. онҷо ҳамин гуна одамон зиёданд. мо танҳо таърихи фаъолияти шогирдони худро ба навор мегирем. мо рафта аз дигарон интервю намегирем. рост мегӯям. ман асосан таърихи кори ҳамон шогирдонамонро ба навор мегирам ки онҳо барои худашон як қаҳрамонанд. беш аз ҳама мо дастовардҳои шогирдонамонро нишон медиҳем. шогирдонамон бо ман пайваста ба саҳна мебароянд. 18 декабр 15-солагии ширкатамон Само баргузор мешавад. барои ҳамин мо қарор кардем ки 15 шогирдамонро ҳамин хел ба навор гирем. марҳамат кунед. то дидор дар Само. ташаккур.